ассалому алайкум бародарони қанду наботум, ҷавонои муҳтарам, навасаакову ҳавасакои қанди бобош зиндаву сарбуланд бошен. имрӯз ман гуфтам ки одиқ кунам, дам бигирам. як дача омадем хонаи бародар. агар бовар ки ай шаб ай дина то ҳозира ҳамуқа занг задайсан, ҳамуқа видео рӯи кесан ки бовар ки дига тоқат накунам. гуфтам бе як видео кунам марама ки ирӯз дам мегирифтам, хеле нашида ки магарам имрӯзам видео кунам. чӣ гуфтани ҳастам? ҳамин касеро намешиносен, намедонен, қатъиш суҳбати бини ба бини накарден, гумони бад накунен. ой тоҷики сарбаландам, ой тоҷики тоҷдорам, кам тарак ай худо шарм кан дар кор, кам тарак аз худо шарм кардан дар кор. аз киҷо сар кунам видеоро намедонам. як чӣ гуфтанӣ ҳастам ки дуои ҳазрати иброҳим алайҳиссалом падари пайғамбаро, дуои ҳазрати идрис, дуои ҳазрати юсуф тӯҳматҳо кардан ба вай. чӣ хел тӯҳматҳо мекунем ку, тӯҳматкор кардан ба вай. моам пайрави моем. дуои ҳазрати ҷаноби расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи вассалам оид ба ҳазрати умар дуо кард. ҳазрати умар разияллоҳу анҳу ёр шид. абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест, абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. он бародароне ки комментарҳои қабеҳ менависен, шумо ай комментарии қабеҳ нависондан бас намекунед ки пайрави абуҷаҳл ҳастед. дуои бобот ман фақат дуо мекунам, як каса шарманда накунед ки аллоҳи пок шармандатон мекунад. моли мумин, хуни мумин, обрӯи мумин. боз ҳам такрор мекунам, моли мумин, хуни мумин, обрӯи мумин. гап дорен, хабар дорен, пушти экран бирен, разбор кунен, обрӯро нарезонен. обрӯи бобота резонди, гарчанде ки ман насиҳат кардам. аллоҳи пок туро офарид, мана офарид. имрӯз дар хайрат ма илтимос мекунам ки дар шабакаҳои интернетӣ напартоен. илтимос мекунам аз шумо дар шабакаҳои интернетӣ напартоен ки ҳозир наворое ки ба ман равон кардесен, ки бо пастии тоҷики худро бо дар ютуб нишонатен. ҳамин кор шид. аймон насиҳат буд, насиҳат мекунем. бигирен нагирен, аллоҳи пок худаш ҷазо метиҳад. боз ҳам як бор дига мегӯям, барои беобрӯ кардани як кас, беобрӯ кунаму помада болои вай монаму худам обрӯ пайдо кунам, болода аллоҳи пок аст, медона дили ниятӣ чи ай. гап дорӣ, хабар дорӣ, пушти экран боз ҳам мегӯям, бини ба бини бира гап зан, дар ютуб напарто. боз ҳам ба шумо такрор мекунам блогеро, обрӯи мумин, хуни мумин, моли мумин. агар мусалмон бошен, не ки мусалмон набошен, ихтиёр ба худтон. бас кунед пас задани ҳамдигарта, бас кунед пас задани ҳамдигарта. ма бобо ҳамаш ку ки дуо мекунам. вақте ки комментария қабеҳ менависӣ, вақте ки мебиёй гап мезанӣ ку бам фақат як калимаро пушти комментар мегӯям, худо ҷонамаргит кунад, таъсират мекунад, дигар чиз таъсират мекунад. бас кунед. барои оли як аз навамид навор кард, вай гап зад, ҳамин нигаҳ менам ки ғазаболу гап задасе, ҳамун хел саволошо ҷавоб додам ки бобо гуфтам бе дуо бутум, дуои некардам, дуои бад накунам ки ҳозир нигаҳ кун. бас кунед, пас назанед. чӣ хеле боша набоша ку, чӣ хеле боша набоша, илтимос мекунам дар шабакаҳои интернет ҳамин наворро напартоен. ҳамин наворе ки ба ман мепартоен ку, валлоҳи қасам то занакҳо ҳамин наворро мада партофтанд. ҳамин хадонистум гуфтум, биё дӯст шавем, биё бародар шавем, биё дуои калонуро бигирем. ӯ фарзандои фарзонаи миллати мо аз Абу-Али ибн Сино сар карда то ҳоли ҳозир дуои падару модарро гирифтагианд.
фарзонаи миллат, фарзандое ки бар зидди миллат, бар зидди дин, бар зидди оин, бар зидди ватан, бар зидди муқаддасот ва ё мубориза мебарад ки дуои падар гирифтагӣ нестанд. барои чӣ бобоита ҳамбас карда гап мезана? барои ки падари ман, модари ман ҳаёта дараки ман дуо додагиай. дуо додагиай 5 вақт намози фарзида дуо метиҳа, бод намози таҳаҷҷуд мехонанд ки шаб зинда доранд дуо метиҳанд. барои аними ман аним хел гап мезанам. фаҳмидӣ? худо рӯзе накина ки болои экран бо ягон корҳои сон намешидани ман рӯи экран бироя. бародаро, худо ҳамамона тавфиқ бита. дар пайи дӯстию бародарӣ бошем, дар пайи обрӯи як каса резонда набошем. худои меҳрибон чӣ гуфтае? гуноҳа пӯшон, гуноҳта мепӯшонам. дӯстию бародарӣ кунем. блогер муаррифгари ватан, муаррифгари миллат, муаррифгари тоҷикистони азиз сарбуланд бошӣ. на ин ки ҳамдигарта паст бизанем, ҳамдигарта рӯи экран бирорем. пастию пастсифатию ифратии баъзе одамо ҳастанд, баъзе блогерҳо ҳастанд. фаҳмидем? худо нигаҳбонтон боша. ман бовар ки ман ҳамин наворро дидам ку асабам вайрон шуд. ин рӯзо ба сари ҳама омаданаш мумкин аст. ҳамин рӯзо ба сари ҳама давраи интернет аст. оли хай ба фикр фаҳмидин, зиндаву сарбаланд бошен. дуои падару модаротонро бигирен. дуои калонҳоро, дуои домлаҳоро, дуои фарзандои фарзонаи миллатро бигирен. зинда бошед.